пайғамбарҳои алайҳиссалоту вассалам мусибатҳои вазбин доштанд. Неки ин мусибатҳое ки дар болои сари пайғамбарҳо меомад алайҳимуссалоту вассалам, нишонаи ин набуд ки ё гунаҳгоранд, ё ай раҳмати худо маҳруманд, ё бандои бадтаринанд. Пайғамбарҳо яке аз одамҳои беҳтарин ва ай ҳама наздиктарин ба раҳмати худо буданд. барои ҳамин агар имрӯз мо зани мо ягон кӯдаки касалӣ зоид, ин нишонаи он нест ки зани мо ягон гуноҳ кардаю ягон кори бад кардагия. ҳар як мусибат, ҳар як дард вақте ки хонаи мо меояд, мумкин бошад ай рӯи гуноҳҳои зана ё ай гуноҳҳои шавҳара, ва мумкин бошад ки аз рӯи ноил шудани раҳмати худо ва дараҷаҳои болотарин дар беҳишт. ира фақат худо медонад. имрӯз мо ҳақ надорем одама гунаҳгор кунем ай рӯи ки кӯдаки касалӣ зоид. Худо моро нигаҳ дорад.